Хуб, камераи пешам кор мекунад. Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бародаро, умедвор ҳастам, ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен, худо ҳамеша тансиҳат бошен ва ҳозир дар мошинбозор ҳастем. Навора барои шуморо пешкаш мегардонем. Дастгирира фақат фаромӯш намекунем, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори мо ҳастай. Ба шумо тамошои хуба хоҳонем. Ду ҳазору ёздаҳум сол Лексуси 570. Солаш 2011 Европа. Ана ҳозир барои шуморо хушу съёмкаш мекунем, ба навор мегирем. Вобастаи бародарое ки бисёр ҳам хеле мошиноро ки хоҳиш мекунанд, мо ҳам арзонам мемонем, мошинои қиматани дар каналмон мемонем. Ана хуб, салон сия, хуб, ҳама наворот кор мекунад, фул. Боз як гай пешам мегирем, тамошо кунем бародаро. Баро электро, лифт, хуб, обогрев сидений, лифт сидений, обогрев рул, мультирул, автопилот, старт-стоп, ҳай. Хуб, коробкаш автомат D плюс, кондиционер кор мекунад, ҳама наворот кор мекунад, люкам дора. Хуб, авион 57 бензини холӣ. Хуб, камераи пешам кор мекунад. Нарха чанд сум мегардад? Хуб, 420 ҳазор. Номроя кара мемонем, занг мезанем, барои шуморо бо бештар маълумот метиҳам. Хуб, номерош 885 сетана 001 420 ҳазор. Mazda 6 2013 сол. Объёми ду қати имрӯз мо барои шуморо съёмка мекунем, пешкаш мегардонем, тамошо кунем. Ана мошин ям тағои мегӯяд, ки ай Россия овардагим, растамош кашкагим, мошин хов буд. Ана нав на бозор довардагишам. Хуб, маъқултон шавад, номерои тағоиро мемонем, занг мезанем, барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳад. Хуб, ин ака чӣ хеле мошина ҳай карги худат чӣ тавсия медиҳад мошинча? Гарант чӣ хатия? Хеле ғам наметохане. Бизнесмен нестам, барои пул дар кори хона гирифтан фурӯхтан. Намоша ман ин факти фурӯши нестам. Чанд кам расход дорад? Ду ду аю мотором? Мотор ям расход сечка ай. 80 90 ҳай кунигу вообще расход надорад. Ҳам 100 140 хезонди, ҳам 108 мехӯрад. Хуб, боз як гай пеш мегирам, салона бинем. Хуб, барои электро, обогрев сидений, обогрев рул. Хуб, пробегиш 69 ҳазор ая. Хуб, коробкаш автомат D плюс, кондиционер кор мекунад. Чанд шида кай Мазда? 85 ту савдо мешавад. Чанд сум ай? Моторша мебинӣ? О, моторшам як бигирем, бу хубтар мешавад. Бензини холӣ ая ё газ? О, бензини, газ надорад. Бензини холӣ ду ду объём. Мотор одной хче ухане? Мотор одной шай. Хеле мотор худаш масла пасана. Не, не, ё и хориҷо масла намехӯрад. Опел, седан, караван, парван ё намехӯрад. Мехӯрад ӯ? Ӯ мехӯрад, ё намехӯрад. Ё намехӯрад. Ё фақат алиш. Хуб, чанд сум, чанд сум нархаш? 85 сум савдо мешавад. Бо савдои хуб мешавад. Савдои хуб мешавад. Хуб, ҳамин номрои пеш ҳамоно мешавад ка? 907 23 90 06. Хуб 907 23 90 06 занг мезанем. Тавои барои шуморо бештар маълумот метиҳад. Хай бо ин ахтиён дидем ҳолати мошина. Гарантиш хатия. Мотор ходовой ҳам 80 хане. Кузов 100 ҳазор отвечать мекунад. Ду 2011 сол Toyota Camry, Camry 2 Дубай. Ана марама тамошо мекунем, задний камера кор мекунад. Наки силсилаш хешия. Ана мошин як сол уҷа тонировка дорад, 4 та баллони нав. Салон шак мегирам. Марама салон шак тамошо кунем. Барои электро. Хоб дар электро ана пробегш чанд ха гаштаги ҳам яка коробкаш автомат ай кондиционераш кор мекунад белукай ана ду чор бензини холия. Я мотор шакави мекунем, як мотор шав гирем. Бензини холия не чи? О, бензини холия. Хуб, чанд сум яка нархаш? Нархам 100 ҳазор гуфтесам, бо савдо мешавад. Хеле масъалаи кузов, мотор, ходовой чӣ хеле яка? Не, роловойш не шикастага, да пеш. Роловойш. Тягаш не чи шикастага. Не, охи оз мерава, ами рул пулш кор мекунам. Ура просто алиш мекунем хани. О, алиш мекунам. 100 ҳай кадом мадм мухдина. А, ай Ленинский райони. Ленинский районда гаштаги. Хуб, оли ягон нах накам бузург дайда. Не, дина бегая овардем, озе ман озе омадам. Чанд сата гуфти яка нарса? Хоб, номро телефон меби яка монем. Номро телефон табу монем. 901 901 50 50 90 90 90 90. Хоб, занг мезанем яка барои шумо бештар маълумот метиҳад. Хай бо ин ахтиён дидем ҳолати мошина. Мерседес СЧК 95 сол простой, объем мотор ягаш, газу бензин. Хоб як сол уҷа пандора мошин. Хоб бағоно нав, элегансай. Хоб ира торпедаш кабут будай, салон пӯбида. Торпедам кабутай, рул, коробкаш механик. Кондиционер надора, лукам надора. Номро ҳам пешта, не? Не, я номер постоянка дорам. Гу амра бу чанда яка? 93 885. Хоб. И 90 170 72 93 та. 93 170. 170 72. Аҳа. Хоб ира чанд сум гуфти яка? 40 та хе масъалаи кузов. Хеле вақта. 1000% ходовойшам 1000%. Хе заги, псидаги не, псидаги вообще надора, задаги ҳам надора. Чанд та гуфти яка нарха? 40 та. 40 та не? Хоб бародаро номро якара мемонам, занг мезанем. Ай маъқул бошам, ин мошина бояд пеш мебинем. Hyundai Tucson 2007 сол Бисёри бародаро гуфтагӣ буданд, ман наёфта будам ай мошин, ҳамаи барои дар бозор кам медроя. Ана объёми мотораш 2 газа бензин, евро 4 газ дора, баллоно нав, таяколия ношакидана. Ана дари қафо тонировкаам дора. Даро электро. Хоб 184 000 пробег, коробкаш механик, монитор. Хоб задни камераам кор мекунад. Мошини сорда гаштагия. Ака масъалаи кузов чӣ хеле ба? Ака кузов 100% ягон айб надорад. Хайр, гуфтам ку баллонашам нав задагиам. Уҷа тонировкаш чанд? Як сол нуҳум дакардагимша. Як сол, вале мотор расход надорад? Мотор умуман расход надорад. Мотор дай газ, бензин. И 4 ВД боша ё ки? Не, 2 ВД. И 2 ВД. Оли ягон нарх накам бозор дака? Не, ака ози омада рафтода, саҳари рӯз катил нарх накард. Телевизор задни камераам, маш салоншам хайна тоза. Хоб чанд сум гуфтест яка худат? 75 000 савдо мешавад. 75 000 бо муомила дорухона. Номери телефон ҳастам пеш рафтам. 904 20 98 98. 904 20 98 98 занг мезанем, барои шуморо бештар маълумот метиҳанд. Ай бо ин ахтониден ҳолати мошина.